рӯзе писаре падарашро барои хӯроки шом ба тараф хонае бурд. падар бар асари пирӣ ва оҷизӣ ҳангоми таом хӯрдан хӯрокро ба куртаю шалвараш мерезонд. аз ин ҳолат дигарон нороҳат мешуданду он писар бошад ором буд. баъди таом писараш, ки аслан аз ин кор хиҷолатзада набуд, дасти падарро ба оромӣ гирифту ӯро ба назди дастшӯй бурд. аз сари таомро аз сару либосаш тоза кард, мӯяшро шона кард. вақте писар пули таомро ҳисоб карду онҳо аз ошхона баромаданд, ҳама ба ҳайрат аз пасашон онҳоро нигоҳ мекарданд. дар ин ҳангом пирамарде аз байни муштариёни ошхона ба назди онҳо омаду аз писар пурсид: оё ягон чизатро монда нарафтед? не оғо, ҷавоб дод писар. пирамард гуфт: бале писарам, ту аз худат чизе хубе монда рафтӣ, дарсе барои писарон ва умеде барои падарон.